Ассалому алейкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, як мавзӯе аст ки хеле вақт аст мехоҳам дар ин мавзӯъ бо шумо ҳам суҳбат шавам, чунки шикоятҳо аз ҳамин тараф бисёр аст ва аз тарафи дигар мо худамонам ба ҳамин мавзӯъ бисёр вомехӯрем. мавзӯи номус аст. номуси ҳар як марди тоҷик аст. ҳар нафаре ки худро мард меҳисобад, номус дорад, бояд дар ин мавзӯъ бетараф набошад. ҳатман бояд дастгирӣ кунем, сари роҳи ин корро бигирем. яъне ки агар ин корро дӯстони азиз мо якҷоя накунем, ман накунам, шумо накунед, ин корро дигар кӣ мекунад? ҳамин чизе ки ҳаст бояд зиёд шудан мегирад ва модарову хоҳарои мо аз дасти баъзе нохалафон ҳамеша ранҷу азоб кашида мегарданд. Номус омади пеши ма ина гапа дарма гапа ина ма гӯш дорам. Гап ма дарои гап мезам Самарқандта адрес шабгу. Ина мега чида вегас на вега ҳеч вақт мега ҳеч камара адрес наметам мега. Ҳеч ка намега озина гуфту ҳеч ка мега ки намега ма да амҷа кор мекунам. Бо гуфтесам ма се бор рафтам. Зангаш мезанем даступин мекуна. Зангаш мезанем зайник мекуна. Сброс мекуна. Чина телефон ма я борда вардош ина диди? Барои кентен ҳардад вогуфтесам. Кенти у проблема ахта чи кенти дорид? Ато неҳоз ина пеши ма омаден ҳарда чи проблема дори пеши ман да? Проблема дорам? Пули маро биёмем битем. Ту мара корда файрод кардӣ. Ту манда кора файрод кардӣ. Бурор битем. Чи ма бурорам битем? Бурор азизда файрод кар. Гӯш кар. Беста холат дохтари тоҷик тайёрдан намекарда? Чи бо? Мебахшед? Бугӯй ки азизе ҳамин инсон землячка ҳози мо суми амира натем. Баъд мегӯян дохтари тоҷик меян қанчили мекунан. Конечно ҳар як шумо бори тоҷико меёрен кор да тоғулчон мекунед. 15 рӯз мегӯян як ҳафта пас аванс метем. Авансиро ида мекунед. Конечно мера ба танаффурушӣ мекунад ки пули квартирати ё пули ном биёва бихӯра. Вот шумо чӣ хеле тоҷике? Чӣ ма чӣ хеле тоҷике? Мана хеле насиҳат накардам. Ман насиҳат накардам, матра гап зеста. Ма гап зеста, ман насиҳат накардам. Чё гап намезадам? Бахтиёр. Барои ки сотрудники ма набудӣ. Ана мира мебинӣ Бахтиёр. Сотрудник та азизе? Ина сотрудник. Ҳамин сотрудник. Кор кад хойсум шабти нагане. Но пускай гуфт ку ҳози. Чӣ гуфт? Моошума пулча мегира гуфт. Кадом мооши? Се мооши. Чанд қашид? Се мооши да бечора. Се мооши. Гап за хатиш охи. Телефони мара бардор адрес тия бурам пешаш ки гап занам. Ма Вегас ма иҷона. Вегас да нестай. Нестай се боши. Телефонш телефон. Як бор занг зан, мо ай телефони ту гап занем. Адрес мара ҳеҷ вақт намегам ма да ҷоим гу. Фаҳмиди Вегас да гу ма вешна да Вегас гу мара нестай. Луқ ба ма омад ки аз ин пурсидагиам гу. Ма пурсидагиам. Ма рафтагиам. Вале меган ки нестай. Шай наҳози мехеза мерем беста. Ну да хонашона шав Вегас да кор канагем. Алло. фаҳмонед ба худо ки ма сарам вайрон шуда шояд. ма гап занед ё фаҳмонед ба тоҷикӣ мефаҳмонед, русӣ мефаҳмонед, ба худо ма сарам гарани вайрон шуд. Айле, салом алейкум. Номи чи? Азизи? Азиз ма як гӯш кун. Адресот Вегас ая? Неки ман се бор рафтам Вегас набуди ягонҷода. Як духтарак буромад хароба гашт ки мая менеҷер. Ма да эҷа менеҷерам гӯ ягон кас дига не. Ана ки ма мардак боши, совестни одам боши, точни адреста гап зан. Немеҳози мо мерем ба пеш. Неҳози ма мерам, ма мошин қатъи ма ҳозир мерам. Чиқе адреса чикор мекунам? Адреста ҳозир омадад болот ба сувор мешавам, дига чикор мекунам? Изо намекашиди ҳамин савола мети адреси мана чикор мекунӣ? Ту одама кор мефо, ту одама кор фармондӣ, чӣ қисмша наметӣ? Ту мардаки мебаҷо, занаки баҷо мешӣ? Ман ина ба сари занаким ба сари туро меистам. Падаҷи занак баҷо меша, мардак баҷо намеша. Ту адреса гарден аз ма мехеза мебиём. Чорам бурума? Адреси ҷои кор такаб зан мебиём, ай пеш қатӣ ба телефон гап намезанам. Ламбада пеш чор гап зан адреста. Улица Ферганская, дом 50, корпус 2. Есть это ход правда. Улица Ферганская, дом 50, корпус 2.